Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монен дастгирӣ мекунен ва комментариҳои хуб менависен. Дар ин видео тасмим гирифтем ки саволҳое ки дар видеои пеш менавистен, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое аниқ кардем, шумо да маълумот расонем. Чӣ хел ки мебинед риша гирифтем, бисёр саволҳо мешавад. Кадоме ки видеои пешмона тамошо карда боша, ватан омадагем, дар ватан қарор дорем, рости правагирӣ омадагем ва дар видеои пешам гуфтагем ки нафарҳое ки видна жительство ё ки паспорт доранд, агар праваи тоҷикӣ дошта бошанд, ай моҳи апрели 2024 бе экзамен праваи российский гирифтан метавонад. Барои ҳамон бигем правагирӣ омадем ки пагоҳ иншааллоҳ сурат мегиранд. Ай ҳамин сабаб гирифтем ва рекламаомон и бародаре ки номероша мондум, ай ҷои зиндагӣ кардагитон мегира, мебара граница ва мебиёра. ҷои зиндагӣ мекардагитон намебиёра, ай ҷои зиндагӣ мекардагитон мегира. Телефон кунед, ай номи мо саломшон бигем ва ин номерҳое ки дар боло мондум, мақсад прямои хубтарай атличияи пересадка ва автобусда, вале ҳастанд нафарҳое ки бигем ки надоранд возможност ки прямои да билет бигиранд и автобус хати мақсад ай Россия ба Тоҷикистон, ай Тоҷикистон ба Россия. бо метавонед дар WhatsApp нависен, ҳамаша аниқ кунен ва номерҳои авиакассамон ки ай ки ҷой ба ки ҷой билети ҳавопаймо дар кор мешава, метавонед пурсе ва ба дили пур харидорӣ кунед. хуб, мехонем комментариҳоро. Нависта як бародар ки ассалому алайкум бародар Абдулло, як хулиганӣ кардем, қапидан через суд 5000 штраф кардан, видварения кардан. Тоҷикистон рафтем, як ҳафта пас омадем, аз аэропорт нагардондан. И чӣ хел мешавад? Бале бародарҷонум, хуб, вақте ки видварения мекунем, бигем ки бисёриҳо мебиёянд Тоҷикистон, бо медароянд, вале депортатсия хато накунем, баъди 3 моҳ пас мемонанд. бисёриҳош баъдан мераванд, патентспорӣ ки гирифта наметавонанд, мегӯянд виестон маҳкама, бисёриҳош намефаҳманд, дар авру документ мепурсанд, мебинанд ки виестчон маҳкама через спецприём роӣ мекунанд. ай ҳамин сабаб. хуб, мехонитам. Ассалому алайкум. Савол: дар метро документ пурсидан, нишон додем, документомонан соз буд, вале боз ба дел бурдан, отпечатка гирифтан, сурат гирифтан, ба сармон додан. Сабаб дар чӣ бошад? Ҷавоб: мебинанд барои ном фамилия алиш кардагӣ нестем, ва дар оянда алиш кунен фамилиятона осон мешавад. Барои дар оянда ягон проблема кунен, барои розыск мондан бисёр нафарҳо документ доранд, ҳамин хел сурат отпечатка мегиранд, вале бе ташвиш дар документ зарар надорад. бале, яъне ки мақсад документҳоям 100% боша, проверка мекунанд. хеле ҳолатҳо ҳам мешавад ки отпечатка мегиранд, сурат мегиранд. бисёриҳо мегӯянд ки теорӣ бинай, теорӣ дидагиам хи мега. хуб, бародар, дар ҳолате ки се маротиба граница пересекат кунӣ, гости ё частни кунӣ, регистратсия кунӣ, проблема намешавад. Шидагия бигем, нафарҳое ки бисёр граница пересекат кардагианд, документ накардагианд, депортатсияшон кардагианд, барои ҳамин ба ҳар ҳол як бор ду бор ки пересекат карден, возможност бошад документ кунен, хубтарай. Савол: ассалому алайкум, аз Россия баромадан таможни контрол ба кадом сабаб метавонад гардонад? Ҷавоб: қарзе ки наспурдагиен, ки дар суд документатона додагианд дар суд, нафарҳое ки повестка омадагианд, нафарҳое ки карширин, яъне мошин мегиранд, мошина мезананд, корошон дар суд меғалтад то супурдани пули мошина. бисёр сабабҳо ҳастанд. бале, акай Абдулло мегӯянд нафарҳое ки шаҳрвандии Россия ва ё шаҳрвандии дутарафа доранд, ба Тоҷикистон ё ба дигар шаҳрҳо рафтан, паспортшонро аннулировать карданд. Не, бигем айн сабабҳое ки шумо худтон медонед. то ҳозира мо нафаҳмидем ки нафарҳое ки ай Россия баромада бошанд ё дигаш ягон нафарша бигем паспортша аннулировать карда бошанд. агар шава, мақсад иншааллоҳ дар видеои оянда хабардор мекунем, вале айни замон ягон нафара паспортша аннулировать кардагӣ нестанд. Савол: ба самолёт телевизор бурда мешавад? Ҷавоб: бале, мешавад. Вақти регистратсияда мегӯянд телевизора ба
негабаритроӣ кунед, яъне барое ки яъне Нашкана. ки мешкананд. Намешкана. Хоб. Салом Абдулло, шумо мегӯед штраф зиёд шуда депортатсия мекунанд. Мақсад дар ҳолати насб бурдан ё фарқият надорад. Барое ки ман мошин қатъӣ мегардам, штраф зиёд меояд, лекин вақти шуда меспорам. Хоб. Фарқият надорад қонун қатъӣ. Агар дута зиёд бошад супоринам, депортатсия кардан мумкин аст. Вале ҳастанд нафарҳо шиносои худам ки ҳатто бигем патен қатъиам ё ки РВП қатъиам ё ки видножительство қатъиам хато накунам 2-3 мошин дар номашон оформитай гуфтияму гапҳо штраф мебиёяд дар вақташ меспоранд, аннулировать накардиам, проблемашон нашидаед, вале қонун қатъӣ дута ё ки зиёд шава депортатсия кардан мумкин аст. Савол: дополнительный багаж чанд рубл аст? Ҷавоб: ҳар як авиакомпания ҳар хел аст. Somon Air Сари кило мегирад. Сари килограмм мегирад. Российская авиакомпания 1 килограмм бошад, я багаж ҳисоб мекунад ва бортон зиёд бошад, дар вақти билет харидтон дополнительный багаж добавит кунед ки арзонтартон меғалтад. Бале. Абдулло, барои возвращение народное гирифтан чӣ дар кор аст? Бигем сурати паспорт ё ки паспорти тоҷикӣ ва як сурат мегиранд, ягон қиндӣ надорад. Ва агар нафарҳое бошад ки возможност рафтан набошад, иншалло бо телефон кунед, ҳаста шиносо ёрдам мекунам. Савол: ба РВП ва ё ВНЖ чанд қадар Тоҷикистон истода иҷозат аст? Ҷавоб: ба қонуни Россия 6 моҳ, яъне ним сол зиёд шавад, аннулировать кардан мумкин аст. Бале. ҳамин қадар савол, ҳамин қадар ҷавоб. Иншааллоҳ ки фаҳмонда тонистагем. Бо хир паноҳи Аллоҳ худтона эҳтиёт кунед. Хайрхушам мекунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худтона эҳтиёт кунед.